ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. Хеле шод ҳастам ки моро дастгирӣ мекунед ва видеоҳои моро тамошо карда мондани лайкро низ фаромӯш намекунед. Тамошобинони азиз, ҳозир ман анамихел ваёра нишон метам, бижутериёро нишон метим барои арӯсо. Бисёр бижутериёи хушрӯанд, нархошон 100-150 амхелай анамин комплектҳо. Марҳамат, биёед бинед. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, ин видеоро ман аз тарафи Корвон, тарафи Пажарка, дим дарвоза ба навор гирифтагием. Метавонед омада бинед, нарху наво карда сипас худи шумо харидорӣ намоед. Касоне ки чунин имконият надоранд омадан, наметавонанд, мисол дигар ҷо ҳастанд, метавонед аз мо дархост кунед, мо равон мекунем тавассути почта. Анамино ҳамаш комплектай. Ино баъзеош мисол гӯштпору ҳамхе вай холӣ доранд, калияи холӣ доранд, баъзеош боша чалла дораву дигар чизо дора, дастмонаву чаллаву гӯштпору ва ғайра. моделиоша ҳозир якта ба якта ман нишон метиҳам, то ин ки хубтар тамошо карда бинед ва агар дар кор бошад барои худ интихоб намоед. анаи қоштилоову каронаҳо ҳастай, нархошон 200-250 сомонай. бо ҳаст иҷада каронаҳои вай 150 сомонаву 100 сомонашам ҳастай. агар касе харидор бошад, метавонад ки мисол дархост кунад. ман рафта бо чӣ мекунам, аниқш мекунам, сурат гирифта тавассути анамун WhatsApp мепартом. на марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед чӣ қадар қоштилои фасон. ҳар яки ино дариҷа комплекти куртоошон ҳам ҳастай. шояд курто аллакай видеои дуюм қисмда меброяд. шумо метавонед ки муносиб карда ба анаму куртои арӯсона харидорӣ намоед. ана ҳаста иҷада бо ҳар намудам хе тоқиё ҳар хелан иҷада инаи намудош мисол 70 сомона дора, 60 сомона, 80 сомона дора. ҳозир бо ҳаст тоқиёи арзон. то охири видеоро тамошо кунед. ин видео туру тоқӣ ҳам хеле чизо мешава ва анамин бижутериё дар видеои оянда бошад. шумо сару либосои арӯсиро инчунин метавонед тамошо карда аз нарху навош бохабар бошед. анаи намудошам ҳаст. ҳамхел тоқиё иноям ҳамхел нархошон 70 50 сума тоқиям ҳастай, 80 сума тоқиям ҳастай. рости ҳамеша нафаҳмидам ин барои домодо буд ё барои арӯсо буд, барое ки намудуш султанкаяй. ранги тоқиёи кӯдако дада хаднатӯи ҳаст ҳам хеле барин буд. ҳаст анамихел пардоро, иноям нархошон ҳамихел 70-80 сомон. набинед, ин вобаста ба анамон сари либоси арӯс, вобаста ба анамон куртое ки мисол шумо медузонед, метавонед ки интихоб кунед. ҳамаи рангҳо ҳастай. касоне ки мисол ҳамхели ороиши ҳамхели намуд тоқиё маъқулайтона барои арӯсако. иҷа инахе каронаҳо ҳастай. иноям нархошон ҳамихелай 70 сом, 80 сомон. хулас беҳад рангҳои хушрӯ, намудои хушрӯ. ина болора бинед 100 сомона ҳастай. 60 сомон, 70-80 анамхел нарх доранд. чӣ хеле ки гуфтам, шумо метавонед агар харидор бошед, бо метавонед ки ба ман нависед. ма бо сурати арзонш кадомай суратша гирифта рафта мепурсам, ё ин ки қиматиш кадомай суратша гирифта ба шумо мепартом. ина бинед чӣ қадар бисёра иҷа тоқиё. дар ҷа тоқиёи арзонам ҳастай, озӣ нишон метиҳам ва тоқиёи қиматам ҳастай. на марҳамат, ина инора бинед чӣ қадар рангояй, чӣ қадар ороишоти гуногунай ки арӯсакои мо ҳозир тайёр метавонанд ки рафта вобаста ба намун ваёшон либосошон харидорӣ кунанд. намино ҳастай 50-60
рости хеле бор зиёд буд ва ҳангоме ки ба навор мегирӣ на ҳама савдогар иҷозат метиҳад ки ҳар як тайвая нархоша гап занӣ. Баъд бисёртар ма ҳамин қиматша мепурсиму арзонаму бора. Инам ҷадам хеле тоқиё ҳаст дӯстони азиз, зардузиву гулдузи тоқиё. Зардузию гулдузӣ нархошон аз анамин 35 сомонаву аз 35 сомона то 150 сомонара ҳастай. Метавонед ки шумо бо худтон омада як бор бинед аз наздик. ин видеоро ман аз тарафи пажаркаи Корвон ба навор гирифтагиам дим дарвоза. чӣ хеле ки гуфтам аз анами 35 сомон нархи донаша гуфтестам то 150 сомонара ҳастай тоқии хушрӯви зардузӣ. ин тоқиёро бинед, ино хушрӯан. марҳамат, ин инош бошад, нигинои тоза ҳамаш. бадана инаш бо арзонтар шай. иҷада ҳаст тур, беҳад турои хушрӯ. ози ман нишон метиҳам, агар имконият шава то 400 сомонара тур ҳастай. аз нархошон аз 40 сомон ба фикрам сар меша турора, ё 40 ё 45 сар мешавад то 400 сомонара. ози ман шумода нишон метиҳам, вале 400 сомаш ози иҷада кашол нестай. ие ки дида истодаед анамин намудоям. инаи тури шолдорак бо нав омадай. иҷада мисол 70 сома ҳастай, 80 сома аст, 60 сомона ҳастай. хулас анам хед нархоянд. мисол ҳангоме ки шумо харидорӣ кардан хоҳед бо ма рафта аниқ мекунам ки кадомуш 40 сомонашай ё кадомуш 60 сомонашай. баъд тавассути анамин чи сурат мепартам ватсап. шумо ма метавонед ба ҳазор интихоб кунед ҳамун чизе ки мисол ба шумо писанд омад ё ин ки ҳамун нархое ки шумо метавонед аз он харидорӣ кунед. ана ин турам бисёр хушрӯ, нозук, ҳамаш ваяй жемчугаи поёнаш вишивкаи беҳад хушрӯ дорад. инаш боша бе жемчуг ҳамхе тури нозукаки поёнош вишивка. иҷада ҳаст турои ранга. касоне ки мехоҳанд бо либосҳо як ранг карда пӯшанд, марҳамат турои рангашам ҳастай. иноям нархошон ҳамихелай. ана марҳамат ҳаст ана ин намудо. ино аз 800 то 1200 ба фикрам нархаш. барое ки ира пеш ман видео карда будам ҳамхели нарх буд. ина марҳамат бинед моделҳои фасонаш бо омадагиай тройка, двойка. пешош ҳамаш жемчукану туран. сарандозшам аҷоиб хушрӯй 1200 1000 мисол 900 намхел нарх дора. як ҷода видео карда будам пештарак то 1500 буданам ино. баъдан бо як ҷои дигара видео кардам аз ҳама қиматаш мисол 1200 сомон буд. ана ин модели навай. рости иша напурсидем нархошона чандай, барое ки ман имрӯз рости дертарак биромада будам ва аллакай чӣ доштанд, ҳамашон клиент доштанд савдогаро. аз ҳамин рӯ натавонистанд ки як ба як ҳама маира мада фаҳмонанд. ман ҳамхе видео карда медонам ки тақрибан ҳамхели нархай. ира барои аросакое ки мехоҳанд интихоб кунанд ва наздиконшона равон кунанд ки ба онҳо ҳамхели дарёфт карда харидорӣ намоянд. ман видео кардагӣ ҳастам. мисол на танҳо ки бинану харан аз мо, балки барои хоҳарое ки мисол тӯи арӯсӣ доранд ва мехоҳанд ки як куртаи хушрӯ барои худ харидорӣ кунанд. барои онҳо видео мекунам то аз видеои мо интихоб кунанд, осон шава интихоб карда суратоша равон кунанд ба наздикон то ин ки барои онҳо харидорӣ намоянд. иҷада куртои чакан ҳастай арӯсона. чакано рости иҷада ҳамҷое ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам аз 200 сомон сар мешава то намедонам 1500 ба фикрам. анаи дигарҷо боша бо ҳастай. агар шумо чаканои арзон хоҳед, чаканои арзонам ҳастай, вале дигарҷояй дига нусхаяй ваё.
ягон вақти дигар видео карда нишон медиҳам. Арзонҳо аз 160-170 сум сар мешаванд. ана иҷа бошад туро ҳастай. иҷа бихостам туроро як бори дига пурратар барои шумо нишон диҳам. ина марҳамат турои қиматтаракош бо ҳаст. мисол иҷа да туре ҳастай ки 250 сомон ҳаст, туре ҳаст ки 150 сомон, 120 сомон, 300 сомон. ана хеле нархҳо доранд. дар ҳамин нав турора нишон доданда ман фаҳмондам ки тур аз 40 сомон сар мешавад то мисол 400 сомона. и мақсад инае ки 300 сомонаям дора, байнаш да 70 сомонаям дора, 80 сомонаям ҳастай, мисол 55 сомонашам ҳаст. мақсад анам хеле анами қиматиш анаминай. ҳамаш кори дастияй, ҳамаш нигинаян. аз ҳама қимати тур анаминай. мо барои як арӯсак аз ами харида равон кардагӣ будем. у вақт бо қиматтар буд. у вақт нархи вай қиматтар буд. мо зардча равон карда будем. зардаш аҷоиб хушрӯ буд. иҷа боша ҳозир сурхаш овезонай. ба фикрам зардча ҳозирашта тамом кардагиян. касоне ки мехоҳанд метавонанд бо омада дертарак бонависанд, шояд ки бори навда биёя зардаш. вай кори дастӣ буд, бори Дубай хеле ки ба мо фаҳмониданд. ана иҷаям тоқиёяй, тоқиёи беҳад фасони пардор. иҷа боша дӯстони азиз 700 сомон. и анами ваяй чодари арӯсӣ бисёр чодари хушрӯи аҷоиб. аз наздик ам хе блеск метиҳад. худаш тайёр бандош ҳама чизош ҳастай.